давоми солҳои соҳибистиқлолӣ таҳти сиёсати бомуваффақи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама гӯшаву канори мамлакат марҳила ба марҳила дигаргуниҳои куллӣ дар ҳама самтҳои хоҷагии халқ ба вуқӯъ пайваст, бахусус татбиқи барномаҳои стратегӣ ва дигар иқдомҳои марбут ба рушду тараққиёт ва таъмини рӯзгори шоистаи сокинон онҳоро ба ояндаи неку босаодат дилгарм сохта, шавқу ҳавасмандии шаҳрвандонро барои ободиву шукуфоии ватан ба маротиб зиёд кард. Сокинони соҳибкорони ободгари шаҳри Левакан бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар корҳои ободониву бунёдкорӣ саҳми арзанда гузашта истодаанд, бахусус дар доираи нақшачорабиниҳои ободонӣ баъди истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Левакан бунёди биноҳои маъмурӣ, масоили нави соҳаи маорифу тандурустӣ, коргоҳу корхонаҳои хурди истеҳсолӣ, майдончаҳои варзишиву солимгардонӣ, иншооти савдову хизматрасонӣ, таъмиру мунфашгардонии роҳҳои мошингард, таъмини оби нӯшокӣ барои сокинони маҳаллаҳои эҳтиёҷдошта ва кору хизматрасонӣ барои сокинони заминаи мусоид фароҳам овард. Инак дар марҳилаи нави созандагӣ ба муносибати 35-солагии истиқлол дар шаҳри Левакан вобаста ба талаботи маҳал таъмиру арзнавсозӣ ва бунёди 71 иншоот ба нақша гирифта шуда, то ба имрӯз 49 тои он ба истифода дода шуда, дар иншооти дигари бунёдшаванда корҳои сохтмонӣ идома дорад. Бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати шаҳраки Сарбанди шаҳри Левакан 28 иншоот ба нақша гирифта шуда буд, ки то ҳол 18 таи он мавриди истифода қарор гирифт, ки дар боқӣ монда 10 иншооти дигар аз ҷумла иншооти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Левакан, кумитаи андози шаҳри Левакан ва корхонаи коркарди пахта, фабрикаи парварӣ, сохтмонҳо дар ин самт идома дорад. Дар самти кабудизоркуниву ободкорӣ тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, ки дар паёми навбатии худ гуфта гузаштанд, мардуми бо шарафу бо нангу ба номуси шаҳри Левакан аз ҷумла ҷамоати шаҳраки Сарбанд ҳамарӯза корҳои ободониву кабудизоркуниву гулшинонӣ дар ҳама кӯчаву хиёбонҳо назди хонаву ҳавлии мардум корҳо идома дорад. Бо ҷонибдорӣ аз сиёсати муорифпарваронаи роҳбарияти олии кишвар ва бо назардошти талаботи давр дар шаҳри Левакан нисбат ба рушди ин соҳаи афзалиятноки ҷомеа тадбирҳои муосир роҳандозӣ карда мешавад. Соҳаи маориф яке аз соҳаҳои афзалиятнок, соҳаи бисёр ҳам муҳим дар зери назари худи пешвои муъаззами миллат қарор дорад. аз ҳамин лиҳоз мо яъне ки тасмим гирифтем ки бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар якчанд назди муассисаҳои таълимие ки айни ҳол норасоии ҷои нишаст дида мешавад, дар он ҷойҳо синфхонаҳои иловагӣ мавриди истифода қарор диҳем. Албатта дар шаҳри Левакан ҷамоати ваҳдат деҳаи Зағиртуд яъне ки 4 синфхонаи иловагӣ бо дастгирии саховатмандони ҳамон деҳа ва бо худи дастгирии ҳукумати шаҳр 4 синфхонаи иловагӣ мавриди истифода қарор дода шуд, ки айни ҳол хонандаҳо дар он ҷо таълими илм мегиранд. Дар ҷамоати деҳоти Гулистони ҳамин шаҳри Левакан деҳаи Хуррамдеҳ муассисаи замонавӣ чорошона бо теъдоди 320 нафар хонанда дар як бас аллакай дар он ҷо кор рафта истодааст. сокинони заҳматқарину ободгари шаҳри Левакан бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва азми қавии ватандорӣ ният доранд, ки минбаъд низ дар ҳама самту соҳаҳо софтдилона миннат карда тавассути баланд бардоштани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ ва вусъати иқдомҳои созандаву бунёдкорӣ саҳми арзандаашонро дар ободонии маҳалли зисти худ гузоранд.